салом ба бинандагони азизи радиои озодӣ. Сархати хабарҳоро аз студияи марказии радиои озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. дар ин чанд дақиқа дар баробари мавзӯъҳои дигар аз афзоиши шумори ҷавонони гумшудаи тоҷик баъди эълони мобилизатсия, оғози хариду фурӯши сомонӣ дар биржаи Москав ва ирсол шудани парвандаи Ораз Вазирбеков, фаъоли бадахшонӣ ба додгоҳ хоҳем гуфт. хабарҳои дигар ҳам дорем. бино ба гузоришҳои расонаҳои Русия, сар аз 31 октябр дар биржаи асъори Москав сомонӣ ва соми қирғизӣ ҳам ба фурӯш гузошта мешавад. хабаргузории Интерфакс мегӯяд табодули рубл бо сомонӣ ва сом ба корхонаву ширкату афроди алоҳида имкон медиҳад асъори Тоҷикистону Қирғизистонро ба осонӣ ба даст биёранд ва дар доду гирифту дигар муомилоти иқтисодӣ бо ҳарду кишвар истифода кунанд. русия ки бинобар ҷанги беасос дар Украина зери таҳримоти кишварҳои ғарбӣ қарор гирифтааст, сай дорад оқибатҳои ин таҳримоти сахтро бо густариши ҳамкориҳо бо шариконаш аз ҷумла Тоҷикистону дигар кишварҳои собиқи шӯравӣ сабуктар кунад. баъди фармони сафарбарии сарбозони иловагӣ ба артиши Русия ва ҷанги Украина, эълон дар бораи ҷавонони тоҷики гумшуда дар ин кишвар афзудааст. фақат дар моҳи октябр тақрибан 10 нафар аз бедарак шудани фарзанд ва ё бародарашон ба радиои озодӣ хабар додаанд. хешовандони ҷавонони бедаракшуда тахмин мекунанд ки онҳоро ба артиши Русия ва ё ба ҷанг ба Украина сафарбар карданд. раиси ҷумҳур Владимир Путин моҳи сентябр фармон дод ки барои тақвияти артиш ва ҷанг дар Украина нирӯҳои иловагӣ даъват шаванд. бар асоси қонун ҷавонони тоҷикеро ки шаҳрвандии Русияро доранд метавонанд ба артиши ин кишвар ва ё ҷанг ба Украина сафарбар кунанд. дар бораи ин мавзӯъ суҳбати муфассале дорем ки 3 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ тақдими шумо мешавад. мақомоти Украина гуфтанд нирӯҳои Русия рӯзи 31 октябр дигарбора шаҳри Киев ва чандин вилоятҳои дигари ин кишварро мушакборон карданд. Валентина Резниченко, яке аз намояндагони ҳукумати шаҳри Марганец, гуфт мушакҳои гради Русия ба як хонаи истиқоматӣ ва мактабе бархӯрдаанд ва як зани 31 сола низ кушта шудааст. Алексей Кулеба, раиси вилояти Киев, гуфт системаи дифоии мушакии шаҳри Виница ба кор андохта шудааст. дар Киев ба гуфтаи Виталий Кличко, раиси шаҳр, баъди зарбаҳои мушакӣ дар субҳи 31 октябр қисматҳое аз шаҳр бе нерӯи барқ мондаанд. ба қавли Игор Терехов, раиси шаҳри Харков, дуввумин шаҳри бузурги Украина, нирӯҳои Русия дар ин ҷо зербунёдҳои муҳими ғайри низомиро ҳадаф гирифтаанд. ҳамчунин дар бораи ҳамлаҳои ҳавоӣ ба шаҳрҳои Полтава ва Кировоград гузориш мерасад. парвандаи Ораз Вазирбеков, фаъоли бадахшонӣ дар Русияро ки 4 моҳ пеш дар шароити мармуз дар Тоҷикистон дастгир шуд, барои муҳокима ба додгоҳ фиристоданд. санаи мурофиа ҳанӯз маълум нест. наздиконаш рӯзи 31 октябр гуфтанд ки Вазирбеков ба тарғиби тундгароӣ дар интернет ва аз худ кардани пули хайрия гумонбар аст. Ораз Вазирбеков ҳамроҳи фаъоли дигари бадахшонӣ Рамзӣ Вазирбеков охири моҳи июли имсол дар Русия нопадид шуда, дертар дар Тоҷикистон аз худ дарак доданд. онҳо дар наворе ки маълум нест дар чӣ шароит сабт шудааст, гуфтанд ихтиёрӣ баргаштанд, аммо наздиконашон мегӯянд ин ҳама саҳнасозӣ буд. ин ду фаъоли бадахшонӣ бо назарҳои танқидиашон дар бораи мақомоти Тоҷикистон дар шабакаҳои иҷтимоӣ шинохта шуда буданд. баррасии парвандаи Азиза Ҳайдарова, котибаи додраси боздоштшудаи Рустам Саидаҳмадзода дар додгоҳи шаҳри Хуҷанд шурӯъ шуд. Ҳайдароваи 22 сола ки пештар ба қаллобӣ муттаҳам мешуд, ҳоло ба исрофкорӣ ва сохтакории санадҳо гумонбар шудааст. як манбаъ аз додгоҳи Хуҷанд бидуни зикри номаш гуфт мурофиа кушода сурат гирифт. Азиза Ҳайдарова рӯзи 10 июни имсол ва баъди боздошти додраси маъруф ба ҳукми сафед Рустам Саидаҳмадзода дастгир шуд. Барно Ҳайдарова, модари Азиза, мегӯяд муфаттишон духтарашро бар зидди Рустам Саидаҳмадзода истифода карданӣ ҳастанд ва ӯро ба хариди ғайриқонунии хона муттаҳам кардаанд. Азиза Ҳайдарова ба ҳайси котибаи додраси пешин кор мекард.
و حالا توجه کنید به قربی اسعار. بانک ملی تاجیکستان برای امروز 31 اکتبر قربی 1000 روبل روسی را 162 سومانی، 1 دلار آمریکایی را 10 سومانی و 21 درم و 1 یورو را 10 سومانی و 16 درم مقرر کرده است. در بانک‌های تجارتی قربی پول خارجی میتواند دیگر باشد. این سرخط خبرها بود. 3 ساعت بعد با خبرهای تازه و گزارش‌های دیگر در برنامه اخباری آزادی وا می‌خوریم. روزی خوب.